Ассалому алайкум. шумо дар шабакаи нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз оиди муҳрибаи чемпиони вазни миёнаи ташкилоти Eagle FC Фаридун Одилов ва ҷанговари вазни миёнаи ташкилоти IMC Fight Nights Владимир Минеев гап мезанем. мисли ҳар вақта лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем ва пеш аз саршави видеоролик дӯстон барои шумо шабакаи дуюми худро тавсия медиҳем ки обуна шавед, чунки дар шабакаи дуюми мо низ ҳама рӯза хабарҳои поп ММА пешкаши шумо мегардад. аз ҷумла маълумот оиди Саймумин Мадиев, Камил Карате, Муҳаммад Хейбатӣ ва дигар ҷанговарони ин намуди варзиш пешкаши обуначиҳои ин шабака мегардад. Силкаи шабака дар описанияи видео ва ҳам дар экрани шумо айни ҳол дастрас гардидааст. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, рӯзи 22 март ба таври расмӣ набарди ҷанговари тоҷик аз клуби Ахмад Тоҷикистон ва Тим Баёнов Фаридун бо лақаби Терминатор бар зидди ҷанговари рус номзади асосӣ барои камарбанди вазни миёнаи ташкилот Александр Шлеменко муҳориба баргузор гардад. Аммо дӯстон, бинобар аз сабаби ҷароҳат бардоштани дасти Александр Шлеменко баргузор шудани ин муҳориба мавриди баҳс қарор мегирад. агар шумо оиди ҷароҳати Шлеменко фаҳмидан хоҳед, пас силкаи дар экран пайдошуда дар омада тамошо кунед. дирӯз дар мусоҳибаи YouTube шабакаи Ушатайка Спорт чемпиони вазни миёнаи ташкилоти IMC Fight Nights Владимир Минеев оиди муҳорибаи Одилов ва Шлеменко фикрҳояшро баён кард. журналисти рус аз Владимир пурсон шуд, пас аз ҷароҳат бардоштани дасти Шлеменко ӯ барқарор шуданаш номаълум аст ва баргузор шудани муҳорибаи Шлеменко Одилов низ аниқ нест. дар ҷавоб Владимир гуфт ки ин барои ман ҳайратовар аст ва ин мусобиқа беҳтарин мешавад ки дар он ду ташкилот муҳорибаи якҷоягиро дар моҳи март баргузор кунанд, чунки ин ҳодиса дер давом накунад. барои ман камарбанди вазни UFC ва якҷоягии камарбандҳо дар вазни 84 кг шавқовар аст, гуфт Владимир Минеев. баъдан дӯстон, дар ҷавоби гуфтаи Владимир Минеев биён реаксияи чемпиони вазни миёнаи ташкилоти Eagle FC Фаридун Терминаторро гӯш мекунем. пас аз шунидани ин хабар Фаридун Одилов дар саҳифаи расмии инстаграми худ чунин нависонд: мо ба ҳама ҷанг омодаем. бо ин гуфтаҳо дӯстон, ман хотиррасон мекунам ки ин мавзӯъ пӯшида намешавад ва мо боз интизори ҷавоби пурраи Фаридун Одилов мешавем. ҳамчунин дӯстон, журналист ва менеҷери тоҷик дар соҳаи варзиши ММА Баҳриддин Ҷалолов фикри шахсии худашро чунин баён кард: ин гуна муҳориба дар Федератсияи Русия ҳеҷ гоҳ набуд ва ин бениҳоят муҳорибаи шавқовар аст. аммо барои ин муҳориба бояд Фаридун на камтар аз 10 миллион рублеи пул гирад, на камтар аз 10 миллион, қайд кард Баҳриддин Ҷалолов. хуб дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред ва ба фикри шумо ин муҳориба баргузор мегардад ё ки не, ва ин муҳориба барои шумо шавқовар аст? дар зери видео ҳатман фикротонро нависед. ҳамчунин Александр Шлеменко оиди ин муҳориба низ гуфт ки ман ҳама корро мекунам то ки ин муҳорибаи ман бо Одилов баргузор гардад, аммо ба пуррагӣ ҳоло ман омодагии худамро ба ин муҳориба оғоз накардам, чунки ман ба пуррагӣ наметавонам бо дасти худам кор кунам. аз ҳамин хотир ман мехоҳам ки ин муҳориба баргузор шавад. агар баргузор нашавад, пас ман метавонистам танҳо бигӯям ки баргузор намешавад, чунки айни ҳол барои ман барқароршавӣ мушкил аст, на ин ки бо ин даст зарба задан, балки ман яку якбора ин дастро ҷумонда наметавонам. хуб дӯстон, фикри шахсии ман дар ин бора ҳамин аст ки шояд муҳорибаи Фаридун бо Александр Шлеменко баргузор нагардад. сабабаш аллакай маълум аст, чунки агар Шлеменко барқарор шаваду бо Одилов набард кунад, пас боз дасти ӯ ҷароҳат мебардорад ва бо Магомед Исмаилов, ки моҳи сентябр набарди онҳо ба назар гирифта шудааст, он ҷо наметавонад баромад кунад. аз ҳамин хотир Шлеменко дар соли 2022 ё бо Одилов ҷанг мекунад, ё ин ки бо Магомед Исмаилов. хуб дӯстон, аз ин гуна хабарҳо агар шумо аввалин шуда бохабар шудан хоҳед, пас ба саҳифаи расмии инстаграми мо обуна шавед, чунки мо ҳамавақт хабарҳоро аввалин шуда дар инстаграм ва телеграми худ пешкаш мегардонем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. баҳри пешравии мо лайка нокаут кунед, то ки мо хабарҳоро аввалин шуда ба шумо пешкаш кунем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва ҳамеша бо шабакаи Нокаут TG бошед. то видеоролики навбатӣ, хайр. Ҳай бешай шерон салом.